пайк хабар дод ки агентии мубориза бо коррупсияи Тоҷикистон овозхони шинохтаи Сураю Қосимоваро ба маблағи 15 000 сомонӣ ҷарима баст. Примадонаи тоҷикро ба он гунаҳгор карданд ки ӯ дар кӯлоб зиндагӣ намекунад, аммо аз идораи фарҳанг моҳона мегирад. Пайк бо изҳори таассуф ва бо ҳимоя аз овозхони шинохта дар ин моҷаро хабар дод ки рӯзи 19 июн соате пеш апаи Сураю Қосимова бо машаққати зиёд шояд бо қарз маблағи ҷаримаро дарёфт карда пардохт кард. яъне кормандони агентӣ 15 000 сомонӣ ба давлат фоида оварданд. ба саволи он ки ин кормандон чӣ қадар зарар ба маънавиёти мардум ва ба обрӯи давлат оварданд, гумон дорам ҳар як фарди солимақл посух дода метавонад ин зарар нарх надорад, чунки болотар аз ҳисоби маблағ аст. абдураҳим одинаев, мудири бахши раёсати фарҳанги вилояти Хатлон дар минтақаи Кӯлоб, дар суҳбат бо нашрияи Пайк аз ин идора маош гирифтани Сураю Қосимоваро тасдиқ кард, вале гуфт ки ӯ дар ивази ин маоши ночиз хидмат мекард. апаи Сурайёро дар ҳар чорабиние ки даъват мекунем бе ягон инҷиқӣ қабул мекунад, сари вақт меояд ва аз сидқи дил хизмати мардум мекунад, дар ҳоле ки дигар ҳунармандон барои иштирок дар як чорабинӣ то 10 000 сомонӣ талаб мекунанд. апаи Сурайё бо ҳамин ҳунари волояш аз ҳисоби худ меояд ва бепул хизмат мекунад. мо аз он кас миннат дорем. моҳонаи каме ки дар ин ҷо мегирифт маҳз барои амин хизматҳояш буд. Аловуддин Абдуллоев, сардори раёсати фарҳанги вилояти Хатлон, низ дар суҳбат бо Пайк дар посух ба ин суол ки Сурайё ҳоло барои вилоят чӣ хизмат мекунад, гуфтааст дар ҳама чорабиниҳои фарҳангии минтақа, шаҳр ва вилоят ҳозир аст. Пайк ин ҳарфҳоро далели рисолаташро иҷро кардани Сураю Қосимова меномад ва менависад, яъне Сураю Қосимова дар минтақа ҳузур дорад ва рисолаташро пурра иҷро мекунад. дар ин чорабиниҳо хизмат карда ягон маблағ намеситонад, аз ҳисоби худ меояд, меравад, мехӯрад ва мехобад. ин маънои онро дорад ки рисолаташро ҷавонмардона ва беҳтар аз дигарон ба иҷро мерасонад. нашрия менависад ки тасмими агентӣ мубориза бо коррупсия шояд асоси қонунӣ дошта бошад, вале дар ҳар сурат тасмими кӯтобинона аст. магар бонуи Сурайё барои зиндагӣ кардан дар Кӯлоб моҳона мегирад ё барои фаъолият кардану чорабиниҳоро обод гирифтан? албатта кормандони агентии зидди фасод аз рӯи қонун амал карданд, аммо инро фаромӯш набояд кард ки қонун бояд дар хизмати инсон бошад. аввал андеша мекарданд ки примадона моҳонаашро ҳалол мекунад ё пули бедарду меён мегирад. Пайк ба хонандагонаш пешниҳод кардааст ки 15 000 сомонӣ пули ҷаримаи Сураю Қосимоваро дастаҷамона ғун доранд, то аз ин шармандагӣ раҳо ёбем. Сураю Қосимова 63 сол дошта беш аз 50 сол боз дар саҳна ҳунарнамоӣ мекунад. ду фарзанди ӯ Шабнами Сурайё ва Фарзонаи Хуршед низ касби модарро пеша карданд ва ҳоло аз овозхонҳои маъруфи кишвар ба шумор мераванд. соли гузашта издивоҷи Сураю Қосим бо як варзишгаре аз худаш 18 сол ҷавонтар шӯру шарри зиёде ба по карда буд, вале бисёриҳо аз интихоби овозхон пуштибонӣ карданд.